Ина бародаро, чӣ ки нишонтон додум, гуфтум худтон ёве. Анака мегзарем ба ма. Нигоҳ кунед. Значит, и лампочка омадагиай. Не, и лампочка, и лампочка метавонад тендам пайваст шавад. Ҳамин метавонад прямой да и биёяд. Ана даҳра ҳамин оз ма бо пеш кунам барои шуморо фаҳмондан. Ина диден? Ҳамин лампочка метавонад да ҳамин тен биёяд. Ина ишам метавонад ҳамин тенда биёяд. Не ки ихе мекунем бачо. Ихе мекунем. Значит, ози агар ирам да и биёяд, так мегирем ихе. Ки чтобы иҷа дута лампочка доштай бачо, дута лампочка дошта ина. Ина дута лампочка дошта, иша намерасем, ина ира қатъӣ мекунем. Диден? То что ду лампочка дора, якташ да тен пайвастай. Ана якташ аки ирам принсипи даи мешид, ишам даам тен мерафт баъд. Иша залента мекунем ки чтобы иш ба иш перемичка айҷа бо питани биёяд. Инам какурай. Ино ҳардуша залента мекунем бачо. Баъд месанҷем шон. Якҷоя бинем ки то что чӣ хел ман месанҷем, кор мекунад ё не. Баъд тестрам заодно мефаҳмонам ки чӣ хел санҷидан аку дурусташ. Ина як. Я меша ки ҳам лампочкое ки мисол симошон ардалаша, якта лампочкаш ки ҳами сими лампочка да ҳами пайваст мекунӣ, тамом. Меша дар мегирам меша. Меша мисол як лампочкаш кинем ё ҳарду симои лампочкаро дар ҳами чиза. И обычный тендай просто ҳам хе овардагианша ки ина нигоҳ ки ира мебарем да инҷа метавонем. Ана ки нигоҳ кун. Ана санҷидам, месанҷем. Салом алейкум. О, ҳастай. Панса. Нигоҳ кун, месанҷ. Ака хайлу шикасташ? То охир агар бизана замикани дорад. Мерем сведа месанҷимеш, аниқтарш мекунем барои шумо. Анака мерем якҷоя дар свет месанҷем, бинем ки чӣ хелай. Месанҷем сведа. Диде гирёнай. Гирифту мурд. Бе об бисёри бад мондан кор нест. Ина диде гирифта мондистам. Тестери ма тушта подводить кард.